Сарҳадбонони Қирғиз ду хонандаи мактаби Исфараро боздошт ва лату кӯп карданд. Онҳо бо дахолати марзбонҳои тоҷик аз дасти марзбонони Қирғизистон раҳо ёфтанд. ду хонандаи мактаб ҷамоати деҳоти Ворухи шаҳри Исфара ҳангоми ҷаронидани чорво аз сои марзбонони Қирғиз боздошт ва мавриди латукӯп қарор гирифтанд. ин қазияро манобии Спутник Тоҷикистон шарҳ дод. тавре Ғафурҷон Ҷураев, раиси маҳаллаи назди сарҳадии тоҷикини ҷамоати Ворух дар суҳбати ба Спутник Тоҷикистон гуфт. ҳодисаи нохуши марзӣ баъд аз зӯҳри рӯзи 25 апрел дар мавзеи Заҳматободи ҷамоат рух додааст. Сарҳадбонони Қирғиз хонандаҳои мактаби рақами 23-и ҷамоати Ворухро дар вақти чаронидани чорво ғайриқонунӣ боздошт намуда ва латукӯп намуданд. танҳо баъди даҳолати сарҳадбонони кишвар онҳо озод карда шуданд, гуфт Ҷураев. раиси маҳаллаи тоҷикони Ворух мегӯяд, ҷое ки ҷавонон ба парвариши мол машғул буданд, Заҳматободи минтақаи баҳснок ба ҳисоб намеравад. аммо сарҳадбонони Қирғиз манои сокинон шуда, онҳоро барои тарк намудани он ҷой таҳдид намуданд. чунин амалкарди сарҳадбонони Қирғиз рӯи раст ва дағалона паймол намудани қонун аст. онҳо якум ба одамрабоӣ даст дошта, дуюм дар латукӯби ноболиғон муттаҳам дониста мешавад, иброз намуд раиси маҳаллаи тоҷикон. бино ба иттилоъ манба, ҳоло аз рӯи ҳодисаи рух дода, нисбати амалкарди сарҳадбонони Қирғиз дар прокуратураи шаҳри Исфара мавод тартиб дода шудааст. рӯйдоди ин таниши марзӣ дарҳолест, ки се рӯз қабл, санаи 24 апрел, мақомоти Қирғизистон дар бораи бенишон шудани ду сокини ноҳияи Лайлакӣ дар марз хабар паҳн намуда буданд. баъдан худи замон, ҳамон рӯз, хабар нашр намуданд, ки гӯё сокинони Қирғизистонӣ аз ҳудуди Тоҷикистон пайдо шудаанд. бо гузашти 3-4 рӯз аз ин ду рӯйдоди ахир дар марз, ки ҷонибҳо ҳамдигарро аз одамрабоӣ ва латукӯп гумонбар мешумуронданд, мақомоти расмии Тоҷикистон то ба ҳол расман иттилоъ накардааст. ҳатти марзи байни Тоҷикистону Қирғизистон 976 километр тӯл дорад ва то кунун танҳо 504 километри он таъин ва аломатгузорӣ шудааст. дар минтақаҳои аломатгузор шудани марз, умдатан дар байни вилоятҳои Суғд ва Боткант, борҳо сокинон барои дастрасӣ ба обу чарогоҳ даст ба гиребон шудаанд.